салом дӯстони канали Шермардон ба канали мо хуш омадед. мо кӯшиш мекунем беҳтарин хабарҳоро аз ММА пешкашатон кунем. барои пешрафти мо дар канал обуна шавед ва дар ҳамин видео лайк монед. ин амали шумо ба мо мотиватсия медиҳад ки хабарҳои навбанавро пешкашатон кунем. як X букмейкери боваринок. нафароне ки аз бозиҳои варзишӣ маблағ кор мекунед, дӯстони мо аз як X барои шумо коэффициентҳои баландро пешниҳод мекунанд. бояд гуфт ки ҳангоми регистратсия бо промокоди Шермардон букмейкер ба шумо бонуси калонро ҳангоми пур кардани балансатон пешниҳод мекунад. силка барои бозӣ дар комментария. мутаассифона варзишгари тоҷик Шодмон Назокатов ки барои камарбанди қаҳрамонии турнири Нашедело бо варзишгари рус Максим Ниматов муҳориба кард, мағлуб шуд. ба ин варзишгари ҷавон гуфтанӣ ҳастем ки роҳ афтода нашавад, чун мусобиқаҳои навбатӣ аз пешанд, аз болои худ зиёдтар кор кунад ва бо муҳорибаҳои тамошобоби худ хотири мо мухлисонро шод кунад. суханҳои Фаридун Одилов ба мухлисон. пеш аз ҳама аз тамоми мухлисон ва аз лига бахшиш мепурсам ки чунин шуд. ин барои ман як дарси калон шуд. сабаби ин ҳама парвозҳо шуданд. ин ҳамаро ислоҳ хоҳем кард. аммо барои мо бо даврен ҷангидан бисёр муҳим аст. шояд дар ин лига ё дар лигаи дигар ҳатман муҳориба хоҳем кард. инчунин Фаридун Одилов аз тамоми мухлисон хоҳиш кард ки нисбати лига ва ё ташкилотчиёни ин лига суханҳои қабеҳ нанависад. мо низ бо Фаридун Одилов ҳамфикр буда саломатиро болотар аз ҳама чиз метонем. мо мухлисон бозгашти ин терминатори тоҷикро бесаброна интизор хоҳем шуд. Раҷабали Баёнов бо се варзишгари тоҷик Нурулло Алиев, Лоиқ Раҷабов ва Самандар Муродов, инчунин бо тоҷири машҳури тоҷик Раҳими Ғармӣ дар инстаграмаш акс гузошта миннатдории беандозаи худро ба Раҳим навиштааст ки ӯ беандоза саҳми худро барои пешрафти варзишгарони тоҷик мегузорад ва барои ҳамкориҳои оянда ба ӯ арзи сипос навиштааст. ин буд видеои навбатии мо аз ҷаҳони ММА. хайр дӯстон, то видеои навбатӣ саломату сарбаланд бошед. تو باید خطا در مسابقه میدان که برآمد کردی، تو باید هم خطا نشون بدی که در مسابقه بین المللی برآمدگی تو باید پرچم آورد.